тамошобинони азиз, ассалому алайкум. ҳанӯз аз рӯзҳои аввали пайдоиши бемории COVID-19 дар сартосари ҷумҳурӣ аз ҷумла шаҳри Панҷакен бобати пешгирии бемории сироятӣ аз ҷумла COVID-19 тадбирҳои зарурӣ андешта шуданд ва дар ин ситоат яке аз нақшҳои асосиро кормандони маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологӣ мебозиданд, яъне онҳо бо роҳбарии сардухтури ин марказ Атохоҷа Бурҳонбой ширкат доштанд ва тадбирҳоро ё инки вазифаҳое ки аз тарафи ситоати шаҳрӣ гузошта мешуд бобати безараргардонӣ анҷом медоданд. ҳоло мо суҳбате анҷом медиҳем бо сардухтури маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Панҷакен Атохоҷа Бурҳонбой бобати фаъолияти ҳамин ситот ва нақши кормандони ин марказ ҷиҳати гузарондани корҳои безараргардонӣ. муҳтарам Атохоҷаев, албатта шумо дар ин ситот ҳамчун сардухтури маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии ширкат доштед. лутфан мегуфтед ки кадом масъалаҳо дар ин ситот мавриди таваҷҷӯҳ ва муҳокима қарор мегирифтанд? дар ҷаласаҳои ситоди ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ ва шаҳрӣ робита ба масъалаҳои безараргардонӣ ҳамзамон дар ҳудуди шаҳри деҳоти Панҷакен, дар куҷое ки манбаъ ба қайд гирифта мешавад, аз тарафи маркази назорати давлати санитарии эпидемиологии шаҳри Панҷакен пурра безарар гардонида мешавад. аз аввали мавсим то инҷониб дар ҳудуди шаҳри деҳоти Панҷакен 54648 метри мураббаъ ба пуррагӣ безарар гардонида шуд ва то инҷониб ки дар куҷое ки манбаъ ба қайд гирифта мешавад пурра аз тарафи марказ безарар гардонида шуда истодааст. саволи дигаре ин аст ки мувофиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати онҳое ки қоидаҳои муайяншудаи пешгирии бемории COVID-19-ро риоя намекарданд, ҷаримабандӣ муайян шуда буд. дар ин бора шумо чӣ гуфта метавонед? бо қарори сардухтури хадамоти назорати давлатии санитарии эпидемиологӣ аз 24 июни соли 2020 таҳти рақами 110 то инҷониб нисбати 136 нафар шаҳрвандони шаҳру деҳоти Панҷакен протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда ба маблағи 15590 сомонӣ ҷаримабандӣ карда шуда, то инҷониб 13604 сомонӣ ба ҳисоби сарраёсати хазинадори вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон пурра рӯёнида шуда гузаронида шуд. мувофиқи маълумотҳои расмӣ ки аз вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон ба мо мерасад, маълум мешавад ки вақтҳои охир, яъне рӯзҳои охир, бемории COVID-19 то дараҷае кам шудааст, яъне ба қайд гирифта нашудааст. шумо вобаста ба ин масъала ба мардум чӣ муроҷиат доред? аз шаҳрвандони шаҳру деҳоти Панҷакен эҳтиромона хоҳиш мекардем ки ба ин беморӣ бемасъулият нашуда дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ниқобҳои муҳофизати худро ҳама вақт истифода баранд ва хешу табор гирду атрофи худро муҳофизат намоянд. аз шаҳрвандони шаҳру деҳоти Панҷакен эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, яъне дар маъракаҳо камтар иштирок намуда худро аз ин беморӣ муҳофизат намуда ниқобҳои муҳофизати яккаратии худро ҳама вақт истифода баранд. тамошобинони азиз, мо суҳбати анҷом додем бо сардухтури маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри Панҷакен Атохоҷа Бурҳонбой бобати вазъи имрӯзии мубориза бо бемории COVID-19. мо ба муҳтарам Атохоҷа Бурҳонбой изҳори ихтисос мекунем ва бовар дорем ки мусоҳибаҳои мо атрофи ин мавзӯъ минбатан идома хоҳад ёфт.